ба иттилои Амид Хобар, кормандони мақомоти милитсияи пойтахт дар натиҷаи чорабиниҳои фавтии ҷустуҷӯӣ сокини 19-солаи шаҳри Душанберо ба ҷурми дуздӣ аз ҳамёни электронии шаҳрвандон боздошт намуданд. Кормандони мақомоти милитсияи пойтахт дар натиҷаи баррасии арзу шикоятҳои шаҳрвандон якчанд чорабинии фавтии ҷустуҷӯӣ амалӣ намуда, як нафар ҷавондухтарро ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир намуданд. Ин нафар шаҳрванд Носирова соли таваллудаш 6 октябри соли 2004 истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе мебошад, ки қаблан бо ҷурми ғоратгарӣ суд шудааст. Шаҳрванд Носирова 18 январи соли равон аз ҳамёни электронии як нафар корманди марказии савдои Шоҳ Мансур низ 7190 сомониашро ба ҳамёни электронии худ гузаронида ба ҷабрдида зарари калон расонидааст. Айни замон гумонбар шуда Носирова дар ҳабси пешакӣ қарор дошта бо мақсади муайян намудани иштирок дар дигар ҳолатҳои ҷиноятӣ корҳои